Салом, бинандаи арҷманд. Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Имрӯз душанбе, 20 сентябр. Ҳоло таваҷҷӯҳ кунед ба сархати мавзӯъҳои барномаи имрӯз. Дар миёни роҳ мондаем. Донишҷӯёни тоҷик бинобар роҳбандони Қирғизистон натавонистанд таҳсилашонро дар донишгоҳҳои ин кишвар идома диҳанд. Из-за пропускания занятий, яъне дарсҳо ба иштирок намекунем, баъд моро отчисление мекунанд. Як донишҷӯи аз зиндагӣ норозӣ дар донишгоҳи шаҳри Перми Русия аз силоҳ сӯи ҳамсолонаш тир кушоду 8 касро кушт. Аз беалафии шутуру говҳо коғаз мехӯранд. Хушксолии бесобиқа чорводорони қазоқро ба дод овардааст. Чанд вақт пеш дар шаҳр шунидам, ки онҳо ба чорвояшон картон медиҳанд. Мо ҳам дигар ин корро сар кардем. Беш аз 100 донишҷӯи тоҷики донишгоҳҳои Қирғизистон, ки ҳоло дар Тоҷикистонанд, бо вуҷуди муроҷиатҳои ба такрор иҷозаи сафар ба Бишкекро нагирифтанд. Ин гурӯҳи донишҷӯён қаблан пешниҳоди Вазорати маорифи Тоҷикистонро барои таҳсил дар донишгоҳҳои кишвар напазируфта, мехостанд таҳсилашонро дар худи Қирғизистон идома диҳанд. Қирғизистон дар моҳи майи имсол пас аз даргириҳои хунини марзӣ сарҳадро ба рӯи шаҳрвандони Тоҷикистон баст. Ҳамкоронам Барот Юсуфӣ ва Муллораҷаб Юсуфӣ бо донишҷӯёне, ки дар миёнаи роҳ мондаанд, имрӯз дар шаҳри Душанбе суҳбат доштанд ва ин гузоришро омода карданд. Ин гурӯҳи донишҷӯёни тоҷик бо умеди дарёфти иҷозаи бозгашт ба Қирғизистон ба назди сафорати ин кишвар дар Душанбе омаданд. Ҳафтаи гузашта таҳсил дар Қирғизистон оғоз шуд, вале онҳо наметавонанд ба назди ҳамсабақонашон баргарданд, чун Қирғизистон яктарафа марзи худро барои шаҳрвандони Тоҷикистон бастааст. Ва мо муроҷиат кардем ба МИД, муроҷиат кардем ба сафорати Қирғизистон, ки дар Тоҷикистон ҷойгир аст, ба муроҷиат кардем, ки яъне сафорат гуфт, ки мо ҳамчун сафорат ин кор ба мо дахл надорад ва ин корра метавонад Министерство аз раҳбарини ҷавоб диҳанд. Яъне мо рафта натонем, моро хориҷ мекунанд. Мушкили донишҷӯёни тоҷик дар Қирғизистон моҳи май ва баъд як муноқишаи хунин дар марз оғоз шуд. Вазорати маорифи Тоҷикистон ба донишҷӯён пешниҳод кард, ки таҳсилро дар дохили кишвар давом диҳанд. Бархе донишҷӯён гуфтанд, ба онҳо таҳсил дар донишкадаи навтаъсиси тиббии иҷтимоиро пешниҳод карданд, ки онҳо қабул накарданд. Донишгоҳи тиббӣ мо омадем, қабул накарданд. Гуфт, ки ҷои аллакай пур шудагист, яъне дусеи студент қати пур шуда. Ва ҳоло ки медонем, ки дар донишгоҳи Данғараи тиббии Тоҷикистонда унҷо ба ҳамагӣ 32-33 нафар студентҳо дохил шуданд ва унҷо низ ҷавоб доданд, ки что студент уже пур шудааст, мо қабул карда наметавонем. Намояндагони сафорати Қирғизистон аз суҳбат бо Радиои Озодӣ дар бораи шикояти донишҷӯён худдорӣ карданд. Дар ҳоле ки мо бо донишҷӯён дар наздикии сафорат суҳбат кардем, Ҷениш Рустамбеков, сафири Қирғизистон, дар тамоси телефонӣ гуфт, аз шикояти донишҷӯён хабар надорад. Бахши қирғизии Радиои Озодӣ дар Бишкек барои фаҳмидани назари мақомоти қирғиз ба Вазорати корҳои хориҷӣ ва Вазорати маорифи он кишвар муроҷиат кард. Бештари ин донишҷӯён дар давраҳои охири донишгоҳҳои тиббии Қирғизистон таҳсил мекунанд. Ин шабу рӯз худро ба ҳар даре мезананд, то роҳи онҳо боз шавад, чун агар роҳашонро боз накунанд, маҷбуранд аз баҳри таҳсили чандсолаашон гузаранд. Хоҳиш мо ҳамин, ки мақсад ҳамин проблемаро ҳал кунанд, мо бурем дар онҷо вай худмона вай кунем, дониш худ, образование худмона давом бутем дар онҷо. Бино ба иттилои Вазорати маориф ва илми Тоҷикистон, феълан 2080 донишҷӯи тоҷик дар Қирғизистон таҳсил мекунанд. Донишҷӯёни қирғиз дар Тоҷикистон 105 нафар буданд. Имрӯз дар Русия як донишҷӯи мусаллаҳ вориди бинои донишгоҳи давлатии Перм шуда, ба тирандозӣ шурӯъ кард. Бинобар иттилои охирин, 8 нафар дар натиҷаи ин тирандозӣ ба ҳалокат расиданд. Мақомоти тафтишот ҳанӯз исми тирандозро ошкор намекунанд, аммо расонаҳо бо такя ба манобеи худ навиштанд, ин нафар Тимур Бекмансурови 18 сола, донишҷӯи ҳамин донишгоҳ мебошад. Тафсилоти ҳодисаро Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунад. Дар шаҳри Перми минтақаи Урали Русия силоҳбадасте вориди бинои донишгоҳ шуда, чанд нафарро бо силоҳи оташфишон ба қатл расонд. Сипас ӯро боздошт намуданд. Кумитаи тафтишотии Русия дар изҳороташ иброз дошт, ки бар асари ҳамлаи мусаллаҳонаи 20 сентябр ҳашт нафар ба ҳалокат расид. Ҳамлавар ҳангоми боздошт ҷароҳат бардоштааст. Кумита ҳамчунон ёдовар шудааст, ки дар ин ҳамла чанд нафар маҷрӯҳ гардид. Хабаргузории РБКи Русия бо такя ба манбаи қобили эътимодаш навиштааст, ки масъули ҳамла Тимур Бегмансурови 18-сола будааст. Корбарон дар шабакаҳои иҷтимоӣ наворҳоеро пахш намуданд, ки дар он дида мешавад, чӣ гуна донишҷӯён худро аз ошёнаи дуввум ба замин ҳаво медиҳанд. Бо оғози ҳамла масъулони донишгоҳ тавассути шабакаи иҷтимоии Вконтакте ба донишҷӯён машварат доданд, ки дари синфхонаҳоро маҳкам карда, касеро роҳ надиҳанд. Дарс дар донишгоҳи шаҳри Перм, ки 1 миллион аҳолӣ дошта, дар 1400 километрии шимолу шарқи Перм қарор дорад, лағв шуд. Ин дуввумин ҳамлаи маргбори мусаллаҳона ба муассисаҳои маорифи Русия дар соли равон аст. Моҳи май дар Ҷумҳурии Тотористони Русия Илноз Галавиеви 19-сола ба мактаб ҳамла карда, нӯҳ нафар, аз ҷумла ҳафт муҳассили синфи ҳаштум ва ду муаллимро ба қатл расонда буд. Баъди муоина табибон изҳор намуданд, ки Галавиев бемории рӯҳӣ дорад. Ҳамзамон ҳамлаи 20 сентябр ҳодисаи моҳи январи соли 2018-ро ба ёд меорад, ки он замон як ҷавони 16-сола дохили синфхона шуда, бо корд 11 талаба ва муаллимашонро маҷрӯҳ кард. Аслан баъди ҳамла ба мактаби шаҳри Беслани Осетияи Шимолӣ дар моҳи сентябри соли 2004, ки боис ба гаравгонгирии беш аз 1000 мактаббача шуда буд ва дар амалиёти раҳоии онҳо беш аз 330 кас ба ҳалокат расид, Русия назорати мактабҳоро шадидтар кард. Баъди ҳамлаи Қазон вакилони мардумии Русия назорати силоҳро ҷиддитар намуда буданд. Имрӯз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон 115 ҳазор воя ваксинаи нави Pfizer Бионтекро тақдим кард. То кунун Тоҷикистон чунин ваксинаро дастрас накарда буд, чун мақомот мегуфтанд, таҷҳизоти нигаҳдории ин ваксинаро, ки дар ҳавои ниҳоят сард бояд нигаҳдорӣ шавад, надоранд. Ҳоло ҳамроҳ бо ин ваксина яхдонҳои вежа низ дастрас шуд, аммо акнун масъулон мегӯянд, мунтазири сӯзандоруи махсус ҳастанд, ки аз хориҷа бояд дастрас шавад ва танҳо баъдан метавонанд ин ваксинаро ба сокинон тазриқ кунанд. Алишер Зарифӣ гузориш медиҳад. Ин яхдонҳои махсус барои нигаҳдории ваксинаи Пфайзер, ки бори нахуст ба Тоҷикистон оварданд, пешбинӣ шудааст. Ваксинаҳоро ҳам Амрико дар доираи барномаи Ковакси Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ба Тоҷикистон дод. Дар маҷмӯъ ҳукумати Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ба Тоҷикистон зиёда аз 2 100 000 воя ваксина бар зидди COVID-19 кӯмак кардааст ва барои эмгузаронии 1 миллион одамон ё 18 дарсади аҳолии синни аз 18 сола боло мусоидат хоҳад кард. Тоҷикистон то кунун тавассути барномаи Ковакс беш аз 4 миллиону 900 ҳазор воя ваксина гирифтааст. Вазорати тандурустӣ мегӯяд, тақрибан 2 миллион нафар ваксина гирифтаанд. Шаҳри Душанбе аллакай аз гурӯҳҳои мақсаднок 99,4 фоизро ташкил кард, Бадахшон 60%, вилояти Суғд 33,1%, Хатлон 30%, ноҳияи тобеи ҷумҳур 30,6% ва фарогирии умумӣ 39,4% ташкил медиҳад. Намояндаҳои Вазорати тандурустӣ таъкид карданд, ки шароити нигаҳдории Пфайзер пурра таъмин аст. Ваксина бевосита сурат мегирад, ҳамчун форма хати аз тарафи мо ва аз тарафи дигарон қайд мешавад дар ҳуҷҷатҳои махсус ва баъди ворид гардидани он ҳамун сӯзандоруҳое, ки мо ҳозир бояд муддати то як моҳ ворид шаванд, ворид ки гашт, мо аллакай дар асоси супориши Вазорати тандурустӣ ва мо аллакай ваксинатсияро. Дар Тоҷикистон бар асоси дастури ҳукумат бояд тамоми афроди аз 18 сола боло ҳатман ваксина бигиранд, ҳарчанд иддае гуфтанд, ки ваксина гирифтан бояд ихтиёрӣ бошад. Дар чанд рӯзи ахир мақомоти Тоҷикистон мегӯянд, ягон мавриди сирояти беморӣ сабт нашудааст, ҳарчанд шубҳаву гумон дар ин бора зиёд аст. Вазорати тандурустӣ гуфтааст, ки аз замони хуруҷи беморӣ то кунун беш аз 17 ҳазор нафар ба COVID-19 гирифтор шудаанд ва 124 кас фавтидаанд. Оморе, ки на ҳама ба дурустии он бовар доранд ва мегӯянд, шумори гирифторону фавтидагон ба маротиб зиёдтар аз гуфтаи мақомот аст. Дар Қазоқистон хушксолии бесобиқа ба сари мардуми кишоварзи баъзе аз минтақаҳо мусибат овардааст. Чорвояшон аз гуруснагӣ аз пой меафтад ва кор то ба ҳадде расидааст, ки ба гӯсфанду шутуру аспҳояшон картонро бо сабуз омехта ва медиҳанд. Ёдрас мекунем, ки баъде аз наворҳои ин гузориш метавонанд барои бархе аз бинандагон озордиҳанда бошанд. Мумин Аҳмадӣ гузориш медиҳад. Хушксолӣ ва ҳоли табои чарогоҳҳо дар Қазоқистон мардум ва кишоварзонро маҷбур кардааст, ки ба чорвояшон картон бидиҳанд. Тахмин мешавад, ки ҳазорон гову гӯсфанду шутур аз гуруснагӣ мурданд. Сокинон мегӯянд, чунин хушксолиро дар ёд надоранд. Хабарнигори Радиои Озодӣ шоҳиди чунин ҳол шуд ва мегӯяд, на сокинон ва на мақомот намедонанд, ки чӣ қадар аз чорво ба сабаби наёфтани алаф ба ин шакл ва бо марги тадриҷӣ ҷон додаанд. Ин шутур аз гуруснагӣ менолад ва илтиҷо мекунад, ки хӯрок диҳам, вале аз куҷо гирам? Мо мехоҳем, ки онҳо дар саҳро бичаранд. Ман 75 сола шудам ва чунин хушксолиро дар умрам надида будам. Чанд вақт пеш дар шаҳр шунидам, ки онҳо ба чорвояшон картон медиҳанд. Хешовандони мо ба бузҳояшон медоданд. Мо ҳам дигар ин корро сар кардем. Зиндагии онҳое, ки ба шаҳр рафтаанд, беҳтар шудааст. Гӯшт мехӯранд. Мо инҷо ҷон меканем. Ҳеҷ чиз намесабзад, як дона сабза ҳам. Ман хӯрокашонро чунин омода мекунам. Обро ба картонҳои порашуда меандозем, пасмондаҳои хӯрок, андаке сабус изофа мекунем, тариташонро дар ин ҷо нигоҳ медорем. Ба гӯсфандон ҳам медиҳем. Дигар чизе нест. Ҳама ҷо пур аз магас аст. Тарити картону магасҳоро якҷо мехӯранд. Дар Қазоқистон ба ҳамин сабаб картон камчин шуд. Ҳукумат барои он танқид шунид, ки чораҳои саривақтӣ наандешидааст. Мақомот баъдан содироти хӯроки чорворо манъ карданд ва гуфтанд, ки ба манотиқи осебдида ҷав мефиристанд. Аммо ба гуфтаи кишоварзон вазъ бадтар шуд. Зимистон меояд, чорвои гурусна дар сардӣ зинда намемонад, аз гуруснагӣ меафтанд. Мо дигар пуле барои харидани хӯрок барои онҳо надорем. Қиматашам болотару болотар меравад. Чорвои мо зинда намемонад, ҳамашон мемуранд. Чӣ гуна беобу ҷав зинда монанд? Ин аспро дирӯз инҷо овардем. Медонад, ки зинда намемонад. Бубинед, чӣ гуна нафас мекашад. Ҷомарт Оторбоев, сарвазири пешини Қирғизистон, дар доираи парвандаи фасодкорӣ ва дигар қонуншиканиҳои марбут ба кони тиллои Қумтор боздошт шудааст. Кумитаи давлатии амнияти миллӣ рӯзи 16 сентябр хабар дод, ки Оторбоев то 48 соати оянда дар додгоҳ ҳукми ҳабси пешакии худро адо мекунад. Ҷомарт Оторбоев ҳукумати Қирғизистонро аз моҳи марти соли 2014 то апрели соли 2015 роҳбарӣ карда буд. Дар чанд моҳи ахир дар Қирғизистон чанд сарвазири пешин ва мансабдорони собиқ, инчунин вакилони феъливу пешини парлумони Қирғизистон боздошт шуданд. Бинандагони арҷманд, вақти барномаи Ахбори Озодӣ инҷо ба поён мерасад. Ташаккур аз шумо, ки то ин лаҳзаҳо бо мо будед. Хабару гузоришҳои бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ cw.ozodi.org ва дар саҳифаи Озодӣ видео дар YouTube метавонед бубинед. То мулоқоти баъдӣ, худоҳофиз.